Алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатиё хубай киртаҳои идона овардагиаи Ситора беҳад хушрӯ. Ина як ташаққудаш пишда, якша шогирдаш. Ина духтаракон нархошонам нархои дастрасай биёен. Бозори Корбон тарафи Тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор рақамаш аст дар экран. Ҳами киртаам ха хушрӯбай духтаро. Чанд сумаи танангитон? Танагин 280 сомона. Духтаро фасолиша бинен 280 сомона. Ина сиёҳшам ҳастай. Марамат касе дар корай нависен доставка дора. Беҳад хушрӯбай материалаш. Мана то 56 размер ҳаст. Ба ҳазур касоне ки гирифтаниян нависенша доставкара мефаҳмона. Ина цвете ки чун дорад, ана мира цветка. Ай пеш фасони бадай духтаро. Марҳамат, паплинакай ҳеч на. Духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмасси фасон шава, пас инами хоҳарак да бинависен шумора бо ширкати Атоми шинос мекуна. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дора духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. Инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дора барои саломатии мо ки беҳтаринанд. Инчунин духтарако коргар дар корадаи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. Дар инҷа хариди беҳуда нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. Инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар Тоҷикистон ҳам кушода мешава ширкат. Барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. Шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза. Хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. Марамад инами хоҳарак да бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. Чӣ тавре ки гуфтум, хариди армоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигару дигар нестай. Барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум маъқултон мешава. Ана баъд бо ҳаст нахе рӯбашкои дарози хушрӯ кирта. Ино нархошон чанда? 250 сомон. Ин моделиша бинен бо чихе фасон 250 сомон кардаган. Расветка беҳад расветкаҳои фасон дора. Марҳамат духтаракон, дер накунен. Ситора беҳтарин киртора гулчин карда барои шумо барои ид овардагиай качествои нақс кати. Мана нархошам нархои хуб. Мана 250 сомон. Ина ҳамаш моделои идона. Ина духтаро беҳтарин иқдом. Барои авай духтарако биёен ҳатман. Ана ёшам фасонак аз инам расветка бисёрай. Нархиш чандайра? 220 сомон. хушрӯгиша бинен духтаро. Мана ай пеш хушрӯи бадай духтаро сабукак мепӯшен. Мана 220 сомон. касоне ки ҳамхел киртои стилои туркира нағз мебинанд, марҳамат биён. Ситора ҳама қадар киртои хушрӯ бардагия ки дигар ҷода намеёбен. Мана ҳатман омада хабар гирен. сиёҳшам ҳастай. касоне ки ранги сиёра нағз мебинанд, сиёҳам дора. моделои кирта бисёрай. оз дигар моделошам нишон метиҳанд, бо тамошо кунен. ана баъд бо диден бирӯзовӣ, коричневӣ, ана мино ҳамаш расветкаҳошай. ана баъд ҳозир бо як модели фасони дигара нишон метиҳем. ӯ моделшам тамошо кунен духтаро. ира бинен ин моделш ҳамиқа аҷоиботай духтаро. фасони баъд и чанд сумай? 250 сомон. бандик дора бо мана анаи бо дига моделш. Мана ай модел бо чӣ расветка ҳаст? ана диден аз ин модел бо дигаҳи расветка. Мана сиё дора бо мана 250 сомон. беҳтарин нарх пешниҳод шудагиай. дер накунен, ҳатман пеш Ситора биёен духтаро. ҳамин намудора харидорӣ кунен. мана духтарако ҳаст инчунин аз ана ин намуд войко аз ино тамом шуда буд. бо омадай марҳамат касе дар корай биёен пеш Ситора. 280 сомон. абаяу кирта. Мана аҷоиб расветкаҳои хушрӯ материалошонам аҷоибаканд духтаро.
мана ҳамаш бори идона касе дар корай пеши стора биёен аз ин айдивои ки хичам нишон метем икртарам нишон метем дигар асветкоша нархоша гап мезанем хоҳишмандо омада ай пеш бинен ин ай киртошам хушрӯа ёшан ино пафторни омадан барои тамомшудаги будан 230 метиян материал шуд саб букакай духтаро мана ира бинен мани кенда бо чихе фасонай 230 сомонӣ ана баъдан бо ҳаст инаи кардиган ишам фасона кардиган чандай 350 сомон материал тоза оригинал тигра медонам ки бисёриё нағз мебинанд марҳамат ҳастай биёен пеши стора анаи киртоям навинка глошона бинен хушругиша иё чандиян 220 сомон духтаро 220 сомон мана киртои беҳтарин овардаги айтона стора биёен ба 1000 то 58 размеротона меёбен омада пушен бинен харидорӣ кунен ки пушаймон мешен духтаро барои и хеле киртоо да ягон ҷо нест анаи киртара бинен шифон комбахтай духтаро подклад дора мана бинен пушидагиай қисми ваям аз пешам ина духтарако ина расветкоша бинен ҳам аз пешам хеле украшения кардаган ҳам аз тарафи қафош марҳамат аҷоибот расветкои фасон озбо хушрӯ када нишонтем сангои ира бинен охи 450 сомонай 400 сомонда метиян ҳамаш кори дастӣ бо ина остинакошунам ҳами хеле расветкоша бинен охи чихе фасон аҷоибот духтаро ҳамаш модели идона барои шумо ҳама киртора стора барои шумо овардагиай духтаро биёен ана баъд бо ҳастай анаи модел кирта ишам фасон мана паплинакои белмандо ино аднатони ғавсакан турецки паплини белмандо кати тайёршидагиай мана моделиша бинен иё чанд сомон 250 сомон расветкои фасон дора диден бо ин нархо арзон мешидай духтаро марҳамат бо худтон биёен ай пеш бинен борои сторара ина диден расветкоша чихе расветкои бисёр доштай аҷоибот расветкои хушрӯ инаи дуюм қатор чанд миян ина 280 сомон шидагиани кирто марҳамат метавонен ки дархост кунен омада бинен аҷоибот мана расветкои фасон ана ина бинен ба қад чихе хушрӯай материалошонам сабукакай и модела марҳамат касе дар корай биёен як бори дигар ҷои стораро такрор мекунем бозори корвон тарафи тиллобозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор и вирсач чия қахшрӯ тофтистай мана вирсачира бинай духтаро ана хеле кардиган будай е чанд сомон варианти баҳорона 300 сомон я расветка як расветка бинен ҳам хушрӯе пеш аҷоибот дар ҳақиқат ҳам хушрӯ метова марама духтарако омада бо худтон бинен ана бод инаи модели киртоа ям белмандоя ино бод дигар хел ё нархошон чандай 250 сомон инаи моделора бинен қахшрӯае мана диден духтаро ишам фасон нархшам нархи дастрас материалшо духтаро ранги ипекай духтаро материалш мана 250 сомон будай мана бинен чихе хушрӯча омада ай пеш бинен материалшда дар ҳақиқат ҳам гап нест аҷоибот хушрӯ материалш духтарако мана ҳатман омадаи киртора бинен ишам ам материалая ира бинен қафошам ам украшения кадагиай мана ҳамаш киртаи идона духтаро ана бо як ранги дигаршам хушрӯ тофтестай ози нишон метамтона мана ишам ранги беҳтарин размеро ҳаст то 56 духтаро метонен размерора пайдо кунен ана баъд бо инаи модел ҳаста ин моделам расветкои хушрӯ материалшам аҷоибот нархшон
300 сомон 280 метиян. Мана бинен чӣ хушрӯй расветкои беҳтарин дора. Ина ай пеш бо шумо бинен материалша ина ваюша аҷоибот. Хулас беҳтарину беҳтаринҳо бо нархи арзон 300-280 бигирен. Расветкаша бинен чӣ хушрӯй. Дар ҳақиқат ҳам расветкаош фасон. Мана кабудшам ҳастай. Диден бежевӣ ҳаст, кабуд, зард, сиёҳ, ҳамаи рангош ҳаст. ҳамаш бо хушрӯ рангошон. 50-52 будай духтаро. Мана размеро хушрӯ будай ҳамаша меёбен. Ана баъдан двойкае ки хучон пӯшидагиян духтаро. И двойкарам ҳозир нишон метиём. Нархеш чандай? Ина расветкаҳош 220 сомон да метиян. Аҷоибакай духтарако. Мана диден киртая айболош ҳамхе вай дора. Ба ҳазур мепӯшен духтарако. Бинен аҷоиб. Қисми қафош бо дароз омадагия. Мана бинен қафошам хе мах камаки хушрӯ меиста. 220 сомон. Мана нархҳои беҳтарин духтарако. Ана баъд бо ҳаст аз анаи китоб. Ё чандай намазнико? 230 сомон да метиян. Анаи моделам хушрӯа. Иёш чандан? Инош 230 сомон. Мана духтарако. Духтаро боиҷада ҳастай. Анайми распродажаҳо. Мана рубашкаеро ки 80 сомон гуфтагӣ будам ҳозир 50. Духтаро аз 50 сомон сар мешава распродажаҳои ситора. Марҳамат. Диден ина киртои спортстила 150 сомон кардан. ҳамаша арзон кардиян духтаро. марҳамат. Диден кирта 200-180 нархош. Инам хеле. Ина 230 сомон расветка дора. Расветкаи беҳтарин. марҳамат омада бо бинен. Як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, дуюм қатор, 8-12. Марҳамат биёед.